барномаи дарсӣ дар доираи лоиҳаи Ready for Trade таҳия шуда дарсҳоро коршиносони палатаи савдо ва маркази тиҷорати байналмилалӣ мегузаронанд ва ҳадафи он пайдо кардани роҳи ҳалли мушкилоте дониста мешавад, ки истеҳсолкунандагони Тоҷикистон ҳангоми содирот ва муаррифии маҳсулоташон дар бозорҳои ҷаҳонӣ аз ҷумла Иттиҳоди Аврупо ба он дучор меоянд. Бояд зикр намуд, ки аз моҳи июли соли равон бархе аз содироткунандагон аз қисматҳои гуногуни мамлакат аз ин дарсҳо баҳра бардоштанд. Тавре зикр гардид, донишҳои саривақтӣ доир ба тарзи ба роҳ мондани раванди содирот ба ширкатҳои Тоҷикистон ҷиҳати пешбарии фаъолияти берунаи иқтисодӣ кӯмаки қобили мулоҳиза мерасонад. Ин дарсҳо асосҳои тиҷорати фаромарзӣ ва содирот ба бозорҳои берунаро ёд медиҳанд. ҳадафи асосии баргузор намудани ин чорабиниҳо ин пеш аз ҳама дастгирии соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки молу маҳсулоти худро содирот мекунанд ба давлатҳои ҳам Иттиҳоди Аврупо ва ҳам ба дигар кишварҳо. ба ҳамагон маълум мебошад, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи чоруми миллии кишварамон, ин яъне саноатикунӣ бо сурати кишварамон амалӣ шуда истодааст ва ҳамзамон барномаи рушди содироти ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 низ амалӣ гарда истодааст ва фикр мекунам, ки ин омил барои амалӣ намудани ин ҳам барномаи рушди содирот ва ҳам амалӣ намудани стратегияи чоруми миллии кишварамон мусоидати худро мерасонад. ҳадаф аз роҳандозии ин ибтикор боло бардоштани сатҳи дониш ва огоҳӣ аз имкониятҳои нави содиротӣ мебошад, ки метавонад фаъолияти соҳибкорон, махсусан соҳибкорони занро дар Тоҷикистон ба сатҳи нав бардорад. таҳияи барномаи омӯзишии мазкур бо назардошти тағйироти саросарӣ дар ҷаҳон ва пайдоиши роҳҳои нави тиҷоратӣ сурат гирифтаанд.